саҳари май дигар рӯзо фарқ мена чӣ ба кӣ магӯё дидам хобои безеб ига пора тоқау касое дарк менан ё фанати сахтан ё намояндаи хезеб вақте ашки ма барои кланат рехтак та мара дар оғӯш гирифти гуфти ҳама сада вақте қатид нахандидам тарам наханд а ёди ма нарафтай розигии клани баха да батли аввалини ма накадан риска нареза яки обуру ма ира ҳискам касе фойдаша гирифта яки уканд касе натонист дӯстӣ кана ай пасаш промадак вулкан майли та гӯё ки прав неки море таги остина даромад таратавка увора ай давраи мактабишон мешнохтанд да таги дасти жозе мов одамои моам косаи сабр гӯё ки лабрез шед неки танҳо як қатрае аз ӯ баҳра ғазаби дохилам ба сабр нест шед ман интизорам ки шамол ӯра пара косаи сабр гӯё ки лабрез шед неки танҳо як қатрае аз ӯ баҳра ғазаби дохилам ба сабр нест шед ман интизорам ки шамол ӯра парае ба ивази хуби мо хуб гуфта рафтем лек ба ивази гапи хуб нишон додан туфан то одами хуби ва морам да тарафтем лек ҳар як тират мара киштак веро дар тофам ма кира пасадам ки ҷода кадом корша ма кира пеши ки да пас кадам нархи бозор шад та мара гӯ шояд айби марам боша лек саги ма нагазид каси хонам дамонд поша тарбия каме мекана фарқ байни ангуштода нест дуде ки ба зарари халқ ай пишти мо касе нафама гап касе ай пишти ма тира гап задай магар не ошное кима ки мегам мана дӯсти азиз санати увора ленд қадр намена ҳаргиз не зинда бошанд фанатои юнайтед нафора душманета иҷозаташ нате косаи сабр гӯё ки лабрез шед неки танҳо як қатрае аз ӯ баҳра ғазаби дохилам ба сабр нест шед ман интизорам ки шамол ӯра пара косаи сабр гӯё ки лабрез шед неки танҳо як қатрае аз ӯ баҳра ғазаби дохилам ба сабр нест шед ман интизорам ки шамол ӯра парае